ин ҳуҷҷатҳои ҳавлӣ ҳамаш 100% мебошад, ҳамагӣ 760 000 сомонӣ метиҳаду соҳиби мана ҳамин ҳавличаи зебо мешавед. Ягон минтақаи дурдаст нест. Дохили шаҳри Душанбе, ноҳияи Сино, наздикии роҳи Калон бо таъмир ва бо ҳамаи чизу чорааш фурӯхта мешавад. Суроғаи хонаро нишон медиҳем. ҳавлӣ дар чортути боло ҷойгир аст, наздикии политехникум. Аз ин тараф худи политехникум, дар ин ҷо заправкаи Газпром ва аз ин тараф дарвозаи чортут. Хонаи фурӯшимон дар мана ҳамин минтақа ҷойгир аст. Бисёре бад гап мезанем, рафтем. аз ин тараф мо омадем дӯстони азиз, ба мана ҳамин кӯча медороему, рост мерем, дасти рост мегардем. аз ин тараф мо омадем, чӣ хеле ки мебинед ҳама раҳо то ҳавлия асфалту бетон кардагӣ ва марҳамат худи ҳавлии фурӯшӣ дохили ҳавлӣ мешавем. марҳамат дӯстони азиз, худи ҳавлии фурӯшӣ. нақшаи ҳавлиро мефаҳмонем. якум ҳуҷра, дуюму сеюм ҳуҷра, кладовка, ошхона, ҳаммом, ҳоҷатхона. аз якум ҳуҷра шурӯъ мекунем. ҳавлӣ дар умум иборат аз 1,5 сотиқ замин ва 3 дар хона мебошад. 91 метри квадратӣ. чӣ хеле ки дар аввалия навор нишон додем, ҳуҷҷатҳояш 100% қоидавӣ мебошад, бо таъмир ва бо ҳамаи чизу чорааш фурӯхта мешавад. дуюм ҳуҷраи истиқоматӣ тёпли пол дорад дӯстони азиз. ҳам аз тарафи ҷое ки мо нишон додем дар аввали навор роҳ дорад, ҳам аз тарафи дарвозаи чортут ва ҳам аз тарафи бозори Балхам то ҳавлия роҳ ҳаст. мактаб ҳамагӣ 200 метр, дута масҷид то 100 метр ва албатта ки бунгоҳи тиббӣ, мағозаҳо ҳамашон дар наздикии хона қарор доранд. нархи хона чӣ хеле ки дар аввали навор гуфтем 760 000 сомонӣ. албатта ки савдо мешавад барои харидорҳои аниқ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. ватсап доранд. аз номи канали Dom TJ барои маълумоти бештар зан зада пурсон шавед. ва ба ҳамин навормон ба анҷом мерасад. дӯстони азиз, агар шумо хонаи фурӯшӣ дошта бошед ва мехоҳед дар кӯтоҳтарин муддат хонаатонро фурӯшед, пас канали Dom TJ дар хизмати шумо. рақамҳо барои рекламаи хона 907 14 55 15. танҳо дар ватсап ё ин ки телеграм муроҷиат кунед. Dom TJ рекламаи босифат бо нархҳои дастрас. то боздид, барори кор, худо нигаҳбон. дӯстони азиз, хотиррасон мекунем ки Dom TJ канали худро дар телеграм дорад. ҳатман даромада обуна шавед. ссилкаашро дар комментария ва дар описанияи видео мемонем. ҳамаи хабарҳои нав, ҳамаи хонаҳои навро аввал мо дар телеграм мепартоем, баъд аз он дар дигар шабакаҳои иҷтимоӣ. барои ҳамин хеле ҳам хурсанд мешавем агар даромада обуна шавед дӯстони азиз.